дар қатори дигар деҳаҳои шаҳри турсунзода сокинони деҳаи ифтихори ҷамоати деҳоти 10-солагии Истиқлолият низ дар маҳалли зисти хеш корҳои ободониро ҷонок карданд. истиқоматкунандагони деҳаи мазкур аз як гиребон сар бароварда 1 километр роҳи байни деҳавиро асфалтпӯш намуданд. айни ҳол сокинон кӯшиш доранд роҳҳои боқимондаи деҳаро дар оянда асфалтпӯш намоянд. корҳои ободонию созандагӣ дар деҳаи ифтихор тариқи ҳашари дастаҷамъона роҳандозӣ мешавад ки дар ин кори хайру савоб пиру барно саҳми арзанда мегузоранд. умфарҷкунии роҳи деҳа дар пайравӣ ба дастуру ҳидоятҳои некбинонаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон роҳандозӣ шуда бо саҳмгузории сокинони рӯстои мазкур ҷараён дорад. раиси ҷамоати деҳоти 10-солагии Истиқлолияти шаҳри Турсунзода ини суҳбат гуфт ки чунин корҳои ободонӣ ва ҳашарҳои дастаҷамъона мин баъд низ идома хоҳад ёфт. имрӯз ба мақсади иҷрои дастури сипоришҳои бевосита сарвари давлат пешвои муаззам миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва бо дастгирии мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Турсунзода сокинони фаъоли деҳаи ҳудуди ҷамоати деҳот мана дар деҳаи ифтихори ҷамоати 10-солагии Истиқлолият 1 километрро бо дастгирии ман соҳибкории ватанӣ ва инчунин фаъолон асфалтпӯш намуда саҳми арзандаи хешро ба ҷашни истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон зорем. истиқоматкунандагони деҳаи ифтихор пайваста дар самти вусъат бахшидани корҳои ободонию созандагӣ саҳми муассир мегузоранд. маҳз аз ҳамин ҷост ки солҳои охир дар маркази деҳа бунгоҳи тиббӣ, нуқтаҳои хизматрасонӣ ва бинои нави муассисаи таълимӣ бунёд гардид. солҳои охир дар шаҳри Турсунзода асфалтпӯшкунии роҳ бо суръат идома дорад. сокинони меҳнатдӯсту ободгари шаҳри Турсунзода дар тамоми ҷамоатҳои деҳот барои мунфарҷкунии роҳҳои деҳаҳо камар баста мушкилоти роҳҳои таъмирталабро дар солҳои наздик ба пуррагӣ бартараф менамоянд.